ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, тамошобинони муҳтарам. Имрӯз 27 октябри соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯшӣ арзон дар канали Саудо ТВ. Нарх наво дӯстон аз 45 000 сомонаи бениҳоят нархҳои зур худо хоҳад маъқултон мешавад. Хонаҳои арзон, квартираҳои арзон, заминои фурӯшӣ дар ёза видео. Навор камтар дарозай қариб ки 17 дақиқа пешкаштон мешавад. тамошо кунед. 11 та 12 та опши хона, замин, квартира бародар азиз. Баъдан барои қабули реклама хонаҳай, заминаи, мошинаи, квартираҳай, аппаратаи чизе ки барои фурӯш ё реклама дошта бошед дар ҳамин WhatsApp муроҷиат бикунед. дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, Somontage, хулоса дар тамоми сайтҳо реклама карда фурӯшта мегузорем. ҳамин квартира ҳам дӯстон бениҳоят арзон. дар видео лайк кунед, дар канал подписатсия кунед. аз куҷо, чанд сотих, чанд квадрат то чанд сима хона, замин, квартира дар корай таги коммента нависем бачаҳо. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед бениҳоят хонаҳо, замино, мошинои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул боша гузарен тамошо кунед. анҷа силкаш дар таги комментария. бародарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба шумо ширкати Акай Хурушедро тавсиятон метем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон бо мошинашон омада бортона мегиранд, иншоалло прямо Тоҷикистон бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулуб, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Фурғонтепа, Муминободу, Восеву, Ҳамадониву, Шаҳри Тузу, Темурмалик, Калхозободу, Уяли, Хурусон, Фахробод, Қубодиён, Гаравтӣ, Ҷиликул ва дигар самтҳо мераванд. фақат бе ягон монеа ба дили пир иншоалло аз зуми канали мо Акай Хуршеда муроҷиат бикунем бачаи азиз. дӯстон, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ки масоҳати 7 сотих замин дорад, дорои 3 ҳуҷра. хона дар ноҳияи Восеҳ, ҷамоати Тугарак, деҳаи Шобикада қарор дорад. 277 000 хеле нархҳо дӯстон, ҳамин редка мешавад бо хеле ремонтошда. тамошо кунед. хуб, се рақам мегзорам, якта дастӣ, дута WhatsApp плюс номерои Россия WhatsApp ҳам дорам. калидор ҳастай, тақрибан 7 сотих замин, 70 квадрат хонаҳо. хуб, об свет ҳаст, мактаб наздик, беморхона наздик, масҷид наздик, ҳуҷҷату 100% ҳастай. 277 000 нархаш. одамое ки серьёзни харидор ҳастен, аз думи канали Саудо ТВ ҳамякада ба дили пир муроҷиат бикунен. рақамҳои дастӣ ёки WhatsApp Тоҷикистон, WhatsApp Русия муроҷиат кунед, маъқул боша бигиред. хона ҳамин ҳолат 277 000. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. дӯстон, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигиай тамошо куненда, чӣ хел хонаи зур. хонаи назди ҳавлигӣ дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Сари Киштӣ болода қарор дорад. обши 4 дар хона дорад, масоҳати 10 сотих замин дорад. хонаҳо ҳамин ҳолат кардагӣ. видеоро тамошо кунед. ҳамин рафти видеода хеле профессионалне видео накардана. баъдан ки маъқултон боша, рафта аз пеш бинед. хонаи зур неки дӯстон азиз. чорхона 10 сотих 850 000 нарх. ду WhatsApp мегзорам. хонаи 507 мегам. чорхона 10 сотих замин дорад. мактаб, масҷид, бозору садик, тамоми шароитҳои хубу замонавиш қатъияй занг занед пирсен дӯстон азиз. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ имрӯзавон. квартираи фурӯшӣ ҳастай дӯстони азиз ки дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино қарор дорад. сехонагаи 65 квадратный метр дар ноҳияи Сино, дар Зарафшон назди поликлиникаи 14 ҳаст ку инфексиони больница. хуб, дом аслан 22 этажа, хона дар 18 этаж қарор дорад. 270 000 нарх дорад. ду рақам мегзорам, WhatsApp дастӣ, боз маълумоти бештарша мегирен. монтаж дорад, лифт дорад, кор мекунад. ҳоҷатхона, ҳаммом, кухни алоҳида. хона дар ҳолати коробка. 270 000 нарх. ячи нимчи аз думи канали мо ки занг занед, худо хоҳад арзонтон мекунам бачаҳо.
марhamат занг занед. Лайкҳоро монед, дар канал подписатсия кунед, фикротонро комментарий якана фуромӯш накунед бачаҳо азиз. чизе ки барои реклама доред, дар аввал дар охири видео ватсапи хидмат мегзорем, муроҷиат бикунед бачаҳо. мегзарем ба чорумин эълони рӯза. ассалому алайкум дӯстон. замини фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат дар деҳаи Истиқлол. нигоҳ кунед бачаҳо, бо ангушто ишора мекунам. инами территория айна деҳаи Истиқлол. инамиҷа камтар болотарак ва поёнтарак мерем. роҳ асфал мешавад, прямо шаҳри ваҳдат. хай боло буд ягон деҳаига мешавад. анаи дӯстон, замини мо масоҳати замин обши 6 сотиқа ташкил метиҳад. 6 сотиқ замин дора. фундамент барои се тараф рехтагӣ. ина як тарафи хона, ду тараф, ина и тарафш мо мешава. барои забор яъне ки се тараф бетон рехтагӣ. у тараф бо бетон рехтагӣ тайёр. мегирен забор мекунен. хулоса масоҳати замин 6 сотиқа ташкил метиҳад. ҳуҷҷат, сертификат, хулоса ҳамаш ҳаст бачаҳо. масъалаи мактабаш 1 километр аз ҳамин замин то мактаб роҳ масофа дорад. иҷода кӯдако дар ду мактаб мехонанд мега. ҳамҷа ду та мактаб аст. азиз ду қисм тақсим шудагиҳои мактабшон. масъалаи масҷидам ягон где-то ягон 1 километр зиёдтарак айда. 1 километр зиёдтарак масҷид дорад, мактаб 1 километр мактаб. масъалаи обш анаи деҳада тариқи ҳамун шланго овардагиан бачако. овардагиан ҷа камтар боло ки ҳаст ба ҳамн хотир ҳозирашта пака мега ва давоз оварда рехтеса ова. иншоалло ба наздикӣ масъалаам бартараф мешавад. хоб нархи замина мега ки 55,000 сомон. боз арзон мешавад. аз уми канали мо иншоалло муроҷиат бикунед. фақат одамои серьёзни дар рӯи экрани шумо рақамҳои соҳиби замин биромадестай биненда занг занед серьёзниётон. се тараф фундамент барои забор бетониш рехтагӣ. инами тараф ина дӯстон азиз. инами ҳолат. беҳуда нороҳатшон накунед. чизе ки наворда тамошо карден ҳамияй. бисёриё ҳаст мисол занг мезана ба мед мекунен, хеле хеле коро хоҳиш мекунам нашавада. мақсад соҳиб мулкам дар русияй. хай хонаводошон нороҳати беҳуда накунед бачаҳо. инами ҳолат. 6 сотиқ 55,000 сум рақамҳои ватсапша мегзорам. аз уми канали мо занг занед, худо хоҳад муомилаи сосон мекунад. мегзарем ба панҷумин замини фурӯшӣ дӯстон. замини фурӯшӣ равон кардан ки дар шаҳри Кӯлоб дар қитъаи 6 5 сотиқ замин 45,000 сум нарх. документҳо 100%. ду рақам мегзорам дастии ватсап, боз маълумоти бештар оиди замин бигирен. Кӯлоб қитъаи 6. ин қитъа дӯстон нав обод шудасай, яъне ки як тарафша хонаҳо ҳама сохтагӣ, мардум зиндагӣ доранд. ову шака ба наздикӣ мешава бурдана, худо хоҳад ҳуй мекунанд. не ки свет ҳаст. чем дигар деҳо иҷа свет бачаҳо азиз кам мембара. чунки дар наздикиш дута завод аз заводи ғиштай, заводи хулоса дута завод дар наздикии ҳамин замин ҳастай. қитъаи 6 назди шаҳид аст ку бачаҳо ҳамуҷа қарор дорад. хуб пешта мактаб дора. хай аз ҳамин қитъаи 6 то вокзали Кӯлоба агар ки хато накунам ҳами ягон 4-5 километр роҳ масофа дора. занг занен 45,000 мега. боз худо хоҳад арзон мешавад. аз ҳамин наздикии замин то вокзала бачаҳо азиз аз ин тараф рафтан 2 сум, аз вокзал то ис омадан 3 сум хеле такси доранд. хулоса дӯстон ина марҳамат 45,000 сум 5 сотиқ замин. занг занен бигиренаш. одамое ки эҳтиёҷ ба замин дорен бениҳоят варианти зур бачако. ин тараф худо хоҳад обод шидасай, рӯз бо обод мешавад бачако азиз. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. дӯстон хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ 65,000 сомон ай. сехонага масоҳати 8 сотиқ замин дора. ноҳияи Фархор деҳаи Уртабуз аст ку, ҳамуҷа қарор дорад. ин деҳаи Уртабуз дар Исорам ҳастай, дар Фархорам ҳастай. хуб ватсап дасти рақамоша мегзорам. пеши молбозорда
мактаби навда, духтурхона, кирпичзавод, стройматериал, сехи семенблок, пеши заправкаи торда қарор, заправкаҳои торда қарор дорад. Сеҳуҷрага бо калидорш мебошад. Як хонаи 6x3 ва ду хонаи 4x3 дорад. Калидори 6x3 дорад. аз дарун барои мисол як рият ғишти пухта, ғишти хомай мондан ҷой дорад. ҳарчанд ки хона ба семенблок бошад. агар далши маълумотша дӯстон занг зада бигирен. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ дӯстон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равон кардан ки воқеъ дар ноҳияи восеъ қоқовод, навбаҳор, қоқовода қарор дорад. 200 000 нарх, 3 дар хона дорад, 20 сотих замин дорад. телефон ватсап 3 рақам мегзорам, аз умми канали мо занг бизанед. хонаҳо мега 6x3 ҳай, наздики мактаб, наздики мағоза. ремонтш бад нест, барои зиндагӣ кардан тайёр. восеъ деҳаи қоқовод, ки ҳозираш ёки пешинаш хулоса навбаҳор, қоқовод, ҳамин ном қатъи ҳамин деҳа шиносай бачако. 200 000 сум мега. кадомитон аз умми канали Саудо ТВ ки занг бизанед, худо хоҳад як чинимчи арзонтон мекунам. 20 сотих заминам ин масоати бениҳоят калон ки дорои 3 дар хона кардагӣ. занг зада пурсон шем бачако азиз. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ масоати 3 сотих дорои 3 ҳуҷра, шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, деҳаи Уртабуз, Ганҷреза қарор дорад. неки ремонташа хушрӯ кардагиян. 260 000 аз наскар нибардоштагӣ, ремонтҳои хушрӯа кардагӣ. 260 000 хона дар якум кӯчаи Уртабузай мега. сари роҳ асфалт аз политехникум 10 ё 12 километр дуртар ҳамиҷа қарор дорад. 3 хона дорад, 2 хонаш нав ремонт кардагӣ. размерҳои хона 14 ба 360. кухни дорад, ҳоҷатхона, баня якҷоя. хуб 3 сотих замин дорад, об дорад, ҳаррӯза ҳаст, светам дорем, ҳуҷҷатҳо 100%. 260. кадомитон мехарен, худо хоҳад як чи нимчи савдои соз мекунанд. занг бизанед бачаҳо. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аз сайки масоати 35 сотих замин дӯстон, дорои 8 ҳуҷра, ҷамоати деҳоти ҷумъаназар, деҳаи айвожда қарор дорад, дар шаҳри Туз бачако азиз. 250 000 сум нарх. хуб хона дар ноҳияи шаҳри Туз, ҷамоати ҷумъаназар, деҳаи айвоҷ. хона иборат аз 8 дар хона, 4 тоаш таъмир дорад, 4 тоаш бетаъмир, яъне ки таъмири миёна. хуб тапчан дорад. одамое ки серёзин харидорен 250 000 бо маълумоти пурраша ҳамин рақамҳои дастиша мегзорам, хитом бигирен. ҳамин маълумотҳои хонаҳотона ҳаракат карда пурра равон кунен. мисол мактаб, магазин, бозор, садик, ино чӣ қадар дур наздик, ҳуҷҷатҳо чӣ хеле, ҳамаша нависонен ки пурра шава маълумотҳо. мегзарем ба нуҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ масоати 10 сотих замин, дорои 4 ҳуҷра, дар тоҷиксои ноҳияи Панҷда қарор дорад бачаи азиз. 130 000 сум нархш. ватсапша мегзорам ахирш 2196 да занг занен. 130 000 сомонӣ. хона дар тоҷиксои қарор дорад, ремонт 70%. чӣ хел мебинед, ҳамин ҳолат кардагӣ, срочна фурӯшӣ. масоат 10 сотих бениҳоят калон ки дорои 4 ҳуҷра. занг зада маълумоти бештарша бигирен. ин ҳамин ҳолат. хуб баъдан дӯстон, барои реклама чизе ки дар шумо бошад, дар ватсап роӣ кунен, дар аввал дар охир мондагием, адресҳоро пурра роӣ кунен. баъд ҳамун нархи навоҳотона ҳаракат карда қимати бад нагзорен ки бо дуюм бор, сеюм бор ҳуҷҷат ба реклама карда нашавад. баъдан дӯстон, аз мо навор кардан, аз шумо равон кардан. чизе ки дар кора дар таги комментария нависта монен. мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар шаҳри Ҳисор, дар Уртабуз, дорои 3 ҳуҷра, масоати 2 сотих замин, 189 000 сум нархш. рақамҳои дастӣ мегзорам, ахириш 50-55.
خانه در شهر حصار دهه ارتباط قرار دارد. در جای بهترین سر راه کلان نزدیکی تاکسی ها و مغازه. عبارت از 3 درخانه، حموم، مشخانه و حجتخانه. خب خانه 90% تیار کردگی برای زندگی کردن میشود. میگیرین زندگی را سر میکنین. 189,000 سومانی. باز از این چیز سودا دارن. مرحبا سو از امی کانال سودا تیوی معلوماتی بیشتر زنگ زد بگیرین. مگذاریم با 11مین کوارتیره فروشی. کوارتیره فروشی هستی که در همین دام قرار داره بچه عزیز. دو خانگاه کوارتیره در 6 مترش که مساحت 46 متر کوادراتی. 8 میکرورایون شهر حصار بچه عزیز قرار داره. 265,000 میگه. 8 میکرورایون راه از راه کلان 200 متر درون میگه. دام تیار، خانه تیار تخپس برداره. فقط در آمده اولین شده زندگی را سر میکنه. التماس بیهوده زنگ نزنین. سریاز این خریدار 46 کوادرات 265,000 سومانی. خیلی نرخ بچه‌ها خیلی ریمونتو خطی رید که میشوه. دالشی معلوماتش بگیرین. در ویدیو لایک کنین، در کانال ما подписаться کنین، فکرتون کامنتار کنین. نوار تمام شد. چیزی که برای رکلام کردن دارین در واتساپ روی کنین، رکلام کده فروشتا میگذاریم. نمبر رقمی ما پیشکش شدگی چیزی که دارین روی کنین. زنده و سربلند باشین. رحمت کی سعودی هر روزه تماشا میکنین.